салом алайкум ба ҳамаи нафароне ки мехоҳанд дар бораи масъалаҳои психологӣ бисёр шунаванд ё ин ки ягон мушкилоти психологӣ доранд. имрӯзҳо мо мебинем ки ҳамин масъалаҳои психологӣ бисёр як масъалаи доғи рӯз шуда, ки дар ҳамаи система, дар ҳама ҷо мебинем ки ҳамин масъалаҳои психологӣ ҳастанд. мо намедонем ба кӣ муроҷиат кунем. баъзан ҳолатҳое буданд ки то ин илман омӯхтан донистан мо баъзан мушкилотҳо мешид, намедонистем ба куҷо муроҷиат кунем, ба кӣ бовар кунем, мақсад ба кӣ рози дил кунем, ба кӣ роҳи мушкилоти худро маслиҳат кунем, пайдо кунем. аз ҳамин сабаб мо мақсад гузоштем ки як канали махсус рӯй карда, чӣ ба тариқи видео бошад, чӣ ба тариқи нависондан текст, чӣ ба тариқи зангҳои телефонӣ, чӣ аз наздик мебиёянд, ба мардум кӯмак расонем. шояд дар шумо савол шавад ки мо ба кадом мушкилотҳо назди шумо муроҷиат карда метавонем. шумо дар дилхоҳ мушкилот метавонед муроҷиат кунед, мақсад ки ҳолати ғамгинӣ доред, ҳолати депрессия доред, ҳолати зиқӣ доред, хоб бо як кас сухан карда наметавонед, забон ёфта наметавонед, мушкилоти оилавӣ доред, мушкилот бо фарзандон доред, бо падару модар доред, бо оилаатон доред, хоб ё ин ки дар ҷои кор бо ҳамкорон доред, ё ин ки дар намедонам соҳаи мактаб бошад, бо талабагон аст, яъне ки корҳои психологияи мактабӣ аст. хуб дигар мушкилотое ки ба саломатии шумо зарар мерасонад, мақсад фикрҳои безоркунанда аст, ё ин ки тарс аст, ё ягон ҳолати дилгиркунанда аст, ё ягон нафари наздикатонро аз даст додаед. аз ҳамин сабаб дар ҳолатҳои мушкиле ки шумо намедонем чӣ кор кунем, ҳолатҳое мешавад, мушкилҳое мешавад ки мо намефаҳмем ки ин чӣ гуна мушкилӣ аст. як ҳолати саргарангие мешавад ки мо саргаранг мешем, дига намедонем чӣ кор кардан монад. дар ҳамин ҳолат метавонем ба психолог муроҷиат кунем, албатта ки ба мушкилоти шумо равшанӣ меандозад ва роҳи ҳалли мушкилоти шуморо нишон медиҳад, пешниҳод мекунад. ба ҳамин сабаб шумо метавонед ки вақтое ки ҳаст муроҷиат намоед. ман рақамро дар зери навор мемонам, ватсап ҳаста дар рақам, метавонед ки дар ҳамон рақам саволотатонро гузоред ё ки дар зери навор гузоред ва каналро дастгирӣ кунед. ҳастанд нафароне ки бисёр ба ҳамин хел мутахассисон, ба одамоне ки ба онҳо кӯмак расонанд ниёз доранд. барои ҳам қадар бетараф намебошем, кӯшиш мекунем канал инкишоф ёбад ва паҳн шавад ва нафароне ки ҳоҷатталаб ҳастанд, мақсад дар мушкилот мондагӣ ҳастанд, ба онҳо кӯмак расонем. боқӣ зинда бошем.